ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастаи барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. ба туфайли дар сатҳи баланди умумумиллӣ таҷлил кардани солгарди 30-уми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дурдасттарин гӯшаҳои ватани маҳбуб ободу зебо мегарданд. таваҷҷуҳи роҳбарияти давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинон боис гардидааст, ки аксарият мушкилоти аҳолӣ бартараф карда шавад. дар доираи иқдомҳои созанда роҳҳои маҳаллии ҷамоати деҳоти шаҳри Исфара мунфарш карда шуданд. дар пайравӣ аз амалҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, мардуми созандаю ободкори шаҳру деҳоти Исфара ба вусъати корҳои ободониву созандагӣ камари ҳиммат бастаанд. дар ин раванд сокинони ҷамоати деҳоти Ворух низ ба пешвози ҷашни таърихӣ дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми арзанда гузошта, бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҷалби соҳибкорон барои ободонии маҳал ҷаҳду талош карда истоданд. аз ҷумла бо ташаббусу иқдомоти созандаи мардум, саҳмгузории соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа Ворух, таъмиру азнавсозӣ ва мунфарш кардани роҳҳои дохилии маҳаллӣ зист бо маром идома дорад. боиси қаноатмандист, ки соҳибкорони эҳсонкору мардуми ободгари Ворух ҷавобан ба ғамхориҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумат корҳои созандагию ободониро дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳам таъмиру ободонии роҳҳои дохили маҳаллӣ аҳлонаю дастаҷамъона вусъат мебахшанд. дар ҷамоати деҳоти Ворух зиёда аз 48 иншоот, мунфаршкунӣ, таъмир, азнавсозӣ ба нақша гирифта шудагӣ буд ва имрӯз 45 тои он аллакай иҷро гардиданд. имрӯзҳо дар тамоми маҳаллаҳои ҷамоати деҳоти Ворух таъмиру азнавсозии роҳҳо идома дорад. дар маҳаллаи Тидони ҷамоат аз тарафи аҳли маҳал ва соҳибкор Шарипов Икромиддинов фарзандонашон кӯчаҳои Набиҷон Пӯлодов, Неъматхоҷа Мукаррамов 1.5 километр мунфарш карда шуда истоданд. сокинони маҳаллаи Тидони ҷамоати деҳот низ ин иқдоми нек ва кори хайру муҳимро идома бахшида, корҳои таъмиру мунфаршкунии 1.5 километр роҳи маҳалларо бо саҳми соҳибкорону ҷавонон идома дода истоданд. инчунин дар тамоми маҳаллаҳои ҷамоат осҳо барои об сохта истоданд. барои ҳамин зиёда нафар одаме ки аз ин ҳавзи маҳалла оби нӯшокӣ мехӯранд, ҳаминро сохта истода ба истифода досодем. мардум оби тоза нӯшанд. инчуниншаш зиёда аз 270 куб мебошад. иқдом кардем ки барои ҳамин солҳои оби нӯшокӣ, оби тоза ҳаминро истифода диҳем. дар корҳои мунфаршкунӣ техникаву таҷҳизот ва кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Конибодом ҷалб гардида, онҳо ният доранд баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намоянд. дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ, мардуми шарифи Исфара бо вусъати корҳои ободонӣ дар ҳар як маҳалли аҳолинишин, шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаҳо ҷаҳд доранд, ки ин шаҳри бостонӣ боз ҳам рушду тараққӣ ёбаду зебову ороста гардад. имрӯз бо ташаббуси кумитаи рушди сайёҳӣ дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон дар донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷавонони соҳаи сайёҳии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори ҳамоиш намояндагони иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон, муассисаҳои олии таълимӣ, собиқадорони соҳа ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ширкат варзиданд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. зиёда аз 80% роҳбарони ширкатҳои сайёҳиро дар Тоҷикистон ва беш аз 70% кормандони онҳоро ҷавонон ташкил медиҳанд.
чунин зикр гардид дар ҳамоиши ҷавонони соҳаи сайёҳии тоҷикистон ки бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар донишкадаи сайёҳӣ соҳибкорӣ ва хизмат баргузор шуд. зимни тадбири мазкур иброз гардид ки бо шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳониён Тоҷикистонро чун кишвари татбиқкунандаи сиёсати дарҳои боз ва тоҷиконро чун мардуми бунёдкору сулҳпарвар ва фарҳангию меҳмоннавоз шинохтаанд. бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба захираҳои сайёҳӣ ва рушди соҳаи хизматрасонӣ бештар гардид. чун мо дар асри рушди бо суръати техникаву технология умр ба сар мебарем, соҳаи сайёҳӣ ба ҷавонони дорои донишу малакаи замонавӣ, донандагони забонҳои хориҷӣ ва технологияи иттилоотӣ ниёзи бештар дорад. тазаккур дода шуд ки ба муҳлати 5 сол аз андоз аз даромад озод намудани ширкатҳои сайёҳии навтаъсис сабаби зиёд гардидани шумораи онҳо ва ба вуҷуд омадани рақобати солим дар бозори сайёҳии кишвар мегардад. дар ин замина аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидани рӯйхати иншооти сайёҳие ки барои бунёди онҳо воридоти таҷҳизот ва маводи сохтмонӣ аз боҷи гумрукӣ ва андоз аз арзиши иловашуда озод карда мешаванд, соҳибкорони ватанӣ, хоса ҷавонони соҳибкорро ҳавасманд гардонид. тибқи барномаи ҳамоиш ҳамчунин хатсайри сайёҳии душанбе сари хосор ба ҳозирин рӯнамоӣ гардида, муроҷиатномаи ҷавонони фаъоли соҳаи сайёҳии кишвар шунида шуд. дар ҳамоиш бо мақсади мусоидат дар роҳ ёфтани рақобати озоду солим дар бозори сайёҳии кишвар тибқи тартиби муқаррар гардида ба 3 ширкати нави сайёҳӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Мадади Шарқ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Амир Сайёҳат ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сайри Шоҳин иҷозатномаи фаъолияти сайёҳӣ супурда шуд. дар ин росто ба як гурӯҳ ҷавонони фаъол низ аз ҷониби Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон сипосномаҳо тақдим гардид. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 пойтахт даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид ки он давоми 2 рӯз идома меёбад. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе даври дуюми ин озмун чӣ гуна ҷараён дошт, ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 доир шуд ва ғолибони даври аввалро ба ҳам овард. зимни оғози чорабинии масъулин ва ҳайати комиссияи ташкилшуда аз таҷрибаи озмуни мазкур сухан гуфта, таъкид доштанд ки самараи 3 солаи озмун нишон дод ки ҷавонон наврасони мо бештар рӯ ба китобхонӣ овардаанд ва ин озмун тавонист дар байни хонандагон соҳибистеъдодҳоро кашф намояд. ҳамин гуна иштирокчиёни даври ноҳиявии озмун бо тайёрии ҷиддӣ барои ғолибият дар 5 номинатсия байни ҳамқувва озмоӣ намуданд. аз бар кардану хондани осори адибони классику муосир ва адабиёти ҷаҳон, қироати ашъори бачагона ва афсонаву риёятҳои халқӣ ва номинатсияҳои дигар. иштирокчиёни даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бо ҳамин талаботҳо назди ҳакамон маҳорату малакаи худро нишон доданд. бо ҳамин виҷагиҳои худ озмуни мазкур қобилияту маҳорати иштирокчиёнро сайқал дода, тафаккури шахсиятро равшан ва зеҳнро буро мегардонад, чунки дар озмун ҳайати ҳакамон бо сухандониву нақли беҳтарин одибон, шарҳу тавзеҳ ва инчунин луғатдонии иштирокчиён баҳогузорӣ менамоянд. من میخوام باز با قلوهای بلندتر هستم و من 60 غزل 60 رباعیات 150 مصرع قصیده و 100 مصرع دیگر نوع‌های شعری و 30 نثری روایتی کتاب را از خود کردم. در طول 3 سالی که من در همین آزمون اشتراک میکنم بسیار چیزها را از خود کردم با من، یعنی از غزل‌ها شماره من خیلی کم بود و تا به 60 رسید و رباعیات‌های نیز با همین مقدار زیاد گردیدند. در آزمون بیش از 200 نفر غالبان دور یکم آزمون اشتراک دارند و مقصد از برگزاری این آزمون пайдо кардани чеҳраҳои нави китобдору китобдон ва баландбардоштани ҳуввияти миллию маънавии хонандагону донишҷӯёну умуман калонсолон мебошад. дар маҷмӯъ озмуни мазкур дар ноҳияи Фирдавсӣ зиёда аз 200 нафарро ба ҳам овард ва ҳайати ҳакамон зимни саволу ҷавоб ва санҷиши дараҷаи китобхонӣ ҳар як нафарро аз рӯи номинатсияҳои пешбинишуда баҳогузорӣ намуданд. ва иттилои масъулин, даври ноҳиявии озмун 2 рӯз идома карда дар он иштирокчиён маҳорату малакаи эҷодии худро пешкаши ҳакамон мегардонанд.
озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ воқеан ҳам ҷомеаи моро такон дод ва тавонист ба баланд шудани завқи китобхониву китобдории мардуми тоҷик мусоидат кунад. бонки миллии тоҷикистон аз мӯътадил арзёбӣ гардидани рушди иқтисодиёти тоҷикистон дар 6 моҳаи якуми соли равон хабар медиҳад. гуфта мешавад ки дар 6 моҳи соли равон маҷмӯи маҳсулоти дохилии номиналии ҷумҳурӣ 40 миллиард сомонӣ ва афзоиши воқеии он 8.7%-ро ташкил дод ки рушди воқеии он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 5.2 банди фоизи зиёд мебошад. дар ин бора раиси бонки миллии тоҷикистон ҳоким холиқзода дар ҷамъи хабарнигорон зимни нишасти хабарӣ иттилоъ дод. ضمن نتیجه‌گیری از فعالیت بانک ملی تاجیکستان در ظرف 6 ماه سال روان گفته شد که افزایش مجموع محصولات داخلی از حساب 3 سال محصولات صنعتی بیش از 24%، ساختمان زیاده از 22%، گردش سودای چکنه 17.1%، خدمات رسانی‌های پولی بیش از 16% و 3 سال محصولات کشاورزی زیاده از 8% حاصل گردیده است. در نشست مطبوعاتی ذکر شد که بانک ملی تاجیکستان در این دوره با مقصد نگاه داشتن سطح معتدل نرخ‌ها و روند تنظیم حجم پول سیاست متوازن پولی و قرضی را توسط مکانیزم و فشنگ‌های خود جهت محدود ساختن تاثیر عامل‌های مانیتوری و نشان دهنده‌های ماکرواقتصادی عملی نمود. تذکر داده شد که نوبسته از تاثیر پاندمی کووید 19 و دیگر عامل‌های تغییریابنده بانک ملی تاجیکستان توانست سیاست قربی خود را نگاه دارد. رئیس بانک ملی افزود که سیاست ثمرناک قربی در رجای شناکننده تنظیم شونده امکان فراهم آورد که در این دوره قربی پولی ملی نسبت به اسعار خارجی معتدل نگاه داشته شود. مورد ذکر است که قربی پولی ملی در این دوره معتدل ارزیابی گردیده، قربی رسمی سامانی نسبت به دلار آمریکایی تنها 0.2% کاهش یافت. نشان دهنده مذکور در قیاس به سال گذشته 6.2 بند فایزی کم می باشد. ضمن نتیجه گیری از فعالیت بانک ملی تاجیکستان در این دوره حاکم خالقزاده ذکر نمود که بانک ملی تاجیکستان همچنین مقام تنظیم کننده بخش مالیوی و بانکی در 6 ماه یکم سال روان تطبیق سیاست پولی و قرضی و اسعاری را بهره مساعدت به رشد اقتصادیات، استواری نظام بانکی و نگهداری سطح معتدل نرخ‌های داخلی روانه نمود. натиҷаи омӯзиш ва таҳлили омори фаъолияти судӣ дар самти ба амалбарории адолати судӣ собит месозад ки 6 моҳаи аввали соли равон дар судҳои иқтисодии ҷумҳурӣ 2081 адад парвандаҳои иқтисодӣ баррасӣ гардиданд. аз ҷумла бо баровардани ҳалномаи 925 парванда истеҳсолот доир ба 70 парванда қатъ шуда 110 ариза бебаррасӣ мононда шуд. имрӯз зимни нишасти матбуотӣ муовини раиси суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Комилӣ иттилоъ дод. ба зикри мавсуф дар ин давра қабули 5 ариза рад ва 341 арзу дархостҳо бинобар ба талаботи қонунгузории мурофиавӣ мутобиқ набуданашон баргардонида шуданд. дар суди марҳилаи кассатсионӣ 163 ва дар суди марҳилаи назоратӣ 151 парванда баррасӣ карда шуданд. судҳои иқтисодӣ 151 парвандаро дар мурофиаҳои сайёри судӣ баррасӣ намуда доир ба парвандаҳои баррасӣ гардида 172 таъиноти хусусӣ бароварда барои чораҷӯӣ ирсол карданд, гуфт муовини раиси суди олии иқтисодӣ. дар зарфи 6 моҳи соли 2021 дар ҷумҳурии тоҷикистон 299 ҳодисаи фавқулодаи табиӣ ба қайд гирифта шудааст. бар асари офатҳои табиӣ дар ин давра 22 нафар шаҳрвандони кишвар ба ҳалокат расиданд. ин нукта дар нишасти хабарии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки имрӯз баргузор гардид таъкид шуд. тибқи таҳлили мутахассисони кумитаи мазкур дар давраи ҳисоботӣ дар натиҷаи ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ 337 хонаи истиқоматӣ, 8 бинои мактаби таҳсилоти умумӣ ва муассисаҳои томактабӣ, 42 пул ва 212,187 километр роҳи мошингард осеб диданд. вобаста ба сабти ҳодисаҳои нохуш дар обҳо, роҳбарияти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мурофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гуфтанд ки дар ин нимсола дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои техникаи бехатарӣ ҳангоми обозӣ 69 нафар ба ҳалокат расиданд. имрӯз зимни нишасти матбуотӣ директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Абдуҷаббор Юсуфзода ба хабарнигорон иттилоъ дод ки яке аз самтҳои асосии фаъолияти агентии хоҷагии ҷангал ва зерсохторҳои он пешбурди корҳои бунёду барқароркунии ҷангалзор маҳсуб мешавад.
мувофиқи маълумот то моҳи июли соли равон дар ташкилоту муассисаҳои зертобии агентӣ корҳои бунёд ва барқароркунии ҷангалзор дар майдони 1911 гектар гузаронида шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 439 гектар зиёд мебошад. ба иттилои масъулин дар ин давра аз тарафи хоҷагиҳои ҷангали шаҳру ноҳияҳо дар майдони беш аз 162 гектар хуч ва 28 гектар олучаи кӯҳӣ шинонида шудааст. корҳои бунёду барқароркунӣ ва нигоҳубини ҷангал дар мавсими тирамоҳи соли равон идома меёбад, гуфт Мавсуф. дар 6 моҳаи соли равон аз тарафи кормандони ҳифзи давлатии ҷангал доир ба вайрон кардани талаботи қонунгузории соҳаи хоҷагии ҷангал ва шикор нисбат ба ҳуқуқ вайронкунандагон 1278 санад тартиб дода шуда 437 000 сомонӣ ба буҷаи давлат ворид гардид, гуфта шуд дар нишасти хабарӣ. дар 6 моҳи соли равон мутобиқи маълумоти пешниҳод намудаи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурӣ вобаста ба риоя нагардидани талаботи қонунии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон 358 парвандаи маъмурӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. аз ин теъдод 9 адад қатъ карда шуда вобаста ба 349 ҳолати боқимонда қарори дахлдор бароварда шуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 36 ҳолат кам мебошад. маблағи умумии ҷарима 1 миллиону 388 279 сомониро ташкил медиҳад ки аз он 764 528 сомонӣ рӯёнида шудааст. дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотии кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон раиси кумита Сулаймон Давлатзода иттилоъ дод. зикр гардид ки дар 6 моҳаи якуми соли равон аз тарафи комиссияҳои доимии танзими анъана ва ҷашну маросим аз ҷараёни баргузории маъракаҳо 16412 санҷиш гузаронида шуд. раиси кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Давлатзода зикр намуд ки 4090 нафар шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар муассисаҳои таълимии динии хориҷ аз кишвар ғайрирасмӣ таҳсил менамуданд. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ то имрӯз 3916 нафар донишҷӯ ба ватан баргардонида шуданд ва 65 нафари онҳо дар ҷумҳурӣ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ректори консерваторияи миллии тоҷикистон Миралӣ Достизода зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод ки айни замон дар ин муассиса 3 факултет иҷрокунандагӣ, мусиқии суннатии тоҷик ва санъати мусиқии эстрадӣ фаъолият карда дар онҳо аз рӯи 14 ихтисос мутахассис тайёр карда мешавад. طبق اطلاع مسئولین آموزگاران و دانشجویان کنسرواتوریا در سال جاری در آزمون‌های جمهوریوی به حیث حکمان و اشتراکچی فعالیت نموده درس‌های کشاد و مستر کلاس‌ها گذراندند. اطلاع داده شد که گذراندن کنسرت‌های صنفی یکی از سمت‌های اساسی فعالیت تعلیمی آموزگاران کنسرواتوریا به حساب رفته، همچون حسابات سالانه آموزگاران محسوب می‌شود. در این زمینه از ماه فوریه این جانب بخشیده با 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان زیاده از 40 کنسرت صنفی آموزگاران در سطح بلندی کسبی برگزار گردیدند. خبر داده شد که در این دوره دانشجویان کنسرواتوریا سه تابستانه سال تحصیل را با موفقیت جنببست کردند و تحلیل‌ها نشان دادند که از خودکنی دانشجویان 92% را تشکیل می‌دهد. در دانشکده دولتی صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان با در نظر داشتن نفوذ و سطح آماده سازی کادرهای جوابگو به بازار جهانی در سال تحصیلی 2021 شماره دانشجویان خارجی در این مؤسسه عالی کسبی کشور زیاد گردیده است. در این باره رهبریت دانشکده دولتی صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی به روزنامه‌نگاران اطلاع دادند. در ارتباط به فعالیت 6 ماهه و دستاوردهای دانشکده مسئولین قید کردند که در زمینه بکالوریات 3 اختصاصی نو گشوده شده است که طبق نقشه از روی آنها امسال قبولی داوطلبان صورت میگیرد. با تاکید رهبریت این مؤسسه عالی اختصاصهای نو با نظرداشت طلبات زمان و نیازهای مؤسسه‌های فرهنگی جمهوری به راه مانده شده است. در ادامه نشست همچنین اطلاع داده شد که فعلا در دانشکده دولتی صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان 1659 نفر دانشجو تحصیل میکند که برای کسب آموزی آنها تمام شرایط فراهم آورده شده است.
дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Муъмин Раҳимов низ нишасти матбуотӣ дур гардид. Зимни нишасти матбуотӣ ректори донишкада Шодӣ Сафаров иттилоъ дод ки айни замон дар ин муассисаи олии таълимӣ 4 факултет ва 17 кафедра аз рӯи барномаҳои таълимӣ фаъолият мекунанд. шумораи донишҷӯён дар ин муассисаи таълимӣ 6221 нафар будааст ки аз ин 1185 нафараш дар шӯъбаи ғоибона таҳсил менамоянд. тазаккур дода шуд ки донишкада яке аз пойгоҳҳои асосии омодасозии кадрҳои соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзишгарони касбӣ мебошад. аз ин рӯ 9 толори варзиш бо ин мақсад ҳамарӯза истифода бурда мешавад ки дар он шароити зарурии машқу тамрин фароҳам оварда шудааст. беш аз 600 нафар донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ узви вобаста ва пайвастаи тимҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати раванди таълим дар заминаи ҳамин муассиса ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 1 толори гӯштини миллӣ ва 1 толори бозиҳои варзишӣ ба таври замонавӣ навсозӣ шуданд ва дар рӯзҳои ҷашн боз 1 толори бозиҳои варзишӣ мавриди баҳрабардории донишҷӯён қарор хоҳад гирифт ки бунёди он мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст, гуфта шуд дар нишаст. дастоварду мушкилот ва фаъолияти роҳбарияту омӯзгорони донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ таи 6 моҳи соли ҷорӣ зимни нишасти матбуотӣ натиҷагирӣ карда шуд. ҳамкоронамон аз рафти ин нишаст гузориш медиҳанд. дар таътили тобистона раёсати донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ барои омода намудани биноҳои таълимӣ ва хобгоҳи донишҷӯён ба соли нави хониш корҳои таъмириро идома дода истоданд. айни замон таъмири хобгоҳ ва 2 бинои асосӣ ба анҷом расонида шуда, дар бинои 4 ошёна таъмири синфхонаҳо ва daҳлезу роҳравҳо, инчунин қисмати берунии бино идома дорад. соли ҷорӣ барои таъмини донишгоҳ бо оби нӯшокӣ дар назди донишгоҳ як чоҳи амудӣ дар чуқури 110 метр канда шуд ки тамоми биноҳои донишгоҳро пурра бо оби ошомиданӣ таъмин менамояд. инчунин дар назди факултаи химия биология озмоишгоҳи наву замонавӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту лавозимоти ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ мавриди истифода қарор дода шудааст. минбаъд дар ин озмоишгоҳ донишҷӯён таҷриба гузаронида аспирантону унвонҷӯён корҳои илмии хешро идома медиҳанд. мо донишҷӯён миннатдории самимонаи хешро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва ба вазорати маориф илми ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин ба раёсати донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакӣ мерасонем, чун имрӯз барои мо донишҷӯён лабораторияи навузамонавӣ ба истифода доданд ки ҳаррӯза донишҷӯён дарсҳои амалии худро дар ин лаборатория бо асбобҳои навузамонавӣ мегузаранд. дар нишасти матбуотӣ аз ҷанбасти фаъолияти 6 моҳаи донишгоҳ муовини ректор оид ба ин ва дигар муваффақияту мушкилот ҳарф зад. гуфта шуд ки давоми 6 моҳи соли ҷорӣ донишҷӯён ва омӯзгорони донишгоҳ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ комёб гардида сазовори сипоснома ва ҷойҳои ифтихорӣ шудаанд. дар ин давра 17 нафар омӯзгорон рисолаҳои илмии худро дифоъ намуда, 5 нафар барои ҳимояи рисола иҷозат гирифтанд ва кори 54 омӯзгор дигар анҷом ёфта дар марҳилаи пешниҳод барои пешдифоъ қарор доранд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯло барои барномаи Навид. рушди соҳаи кишоварзӣ аз мақсаднок истифода кардани неъматҳои табиӣ вобастагӣ амиқ дорад. дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд ки аз минтақаҳои агросанъатии вилоят ба шумор меравад, хоҷагидорон ҷиҳати самаранок сохтани самтҳои алоҳидаи кишоварзӣ аз ҷумла чорводориву сабзавоткорӣ ва пахтакорӣ тадбирҳои амалиро роҳандозӣ карданд. хабарнигорони мо таҷрибаи барзгарони минтақаро дар гузориши худ пайгирӣ намуданд. таваҷҷӯҳ кунед. бо мақсади рушди соҳаи чорводорӣ ва хушкзодкунӣ моли калони шохдор тибқи иттилои масъулини раёсати кишоварзии шаҳри Конибодом айни замон дар ҳудуди шаҳру ҷамоатҳои деҳот 41263 сар моли калони шохдор, аз он ҷумла 20800 сар модагов парвариш карда шуда, истеҳсоли шир аз ҷониби хоҷагоҳи ҷамъиятӣ ва кишоварзӣ 665 тонна ва дар 6 моҳи соли ҷорӣ 37 тонна гӯшт истеҳсол гардидааст. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди чорводорӣ ба номи Энаҷон Боиматова бошад, зиёда аз 200 сар моли калони шохдори сиёҳалои типи тоҷикӣ парваришу нигоҳубин карда шуда. ин нишондод нисбати соли гузашта 10% зиёд мебошад. чорводорони хоҷагӣ нақша доранд ки дар ояндаи наздик бо роҳи бордоркунии сунъӣ зотҳои хушсифатро дастраси хоҷагоҳи ҷамъиятӣ низ гардонанд.
از سال 2014 اینجانب فعالیت میکنیم. فرمه ما فرمه شیری مولی زاغپروری می باشد. حالا در گرد و اطراف ما فرمه یاروی رسان موجود است که جمع 220 مال کلان شاخدار موجود می باشد. ما موافق سپارش پیشوای معظم ملت تمام سعی و کوشش‌های خود را به آن روانه کردیم که عاید امنیت خوراکواری برای آباد گرداندن دسترخوان مردم باز هم سعی و کوشش کردیم. مساحت عمومی زمین‌های جمعیت سهامی شکل کشاده انجام بایمتوی شهر کانیبادام 724 گکتار را در بر گرفته تا امروز در میدان زیاده از 100 گکتار کشتی تکراری زراعت‌ها گذرانده شده است. از آن جمله در میدان 21.5 گکتار ماش، 2 گکتار سبزوات، 10 گکتار شاله، 2 گکتار پولیزی و 70 گکتار خوراک چاروا کشت شده است. قانون جمعیت سهامی انجام بایمتو در سال 2020 زیاده از 105 گکتار کشتی غله ترماهی گذرانده شده است که امروز وقتی آن رسیده است که به جای غله های گرفته شده درو کرده شده کشتی تکراری گذرانیم. تا امروز ما 80% نقشه کشتی تکراری را اجرا کردیم. به زمین های درو کرده شده زراعت های لوبیاگی زیاده از 20 گکتار، سبزوات، جوار مکه برای دام و هم زراعت های پولیزی و هم خوراکی چاروا، جوار مکه برای سیلاس گذرانده ایستادیم. کشاورزان شهری کانیبادام از 1995 گکتار نقشه کشتی تکراری زراعت‌ها نزدیک 50% آن را اجرا نموده تا امروز در میدان نزدیک 200 گکتار غله و لوبیاگی‌ها، بیش از 40 گکتار سبزوات، زیاده از 500 گکتار خوراک چاروا و پولیزی‌ها را کشت کرده عزم دارند که در غنی گرداندن دسترخوان اهالی سهمی باسزا گذارند. مؤسسه‌های دولتی خوجگی جنگل شهر و نویه‌ها در نگهداری موازنت اکولوژی و حفظ و نگهداشت حیوانات و نباتات سهمی ارزنده می‌گذارند. در برابر این از روی نقشه گل و گیاهای شفابخش و میوگی‌ها را از موضع‌های به آنها وابسته شده جمع آوری می‌نمایند. از فعالیت کارمندان مؤسسه دولتی خوجگی جنگل شورآباد در ناحیه شمس‌الدین شاهین همکارانمان گزارش می‌دهند. میدان مؤسسه دولتی خوجگی جنگل شورآباد در ناحیه شمس‌الدین شاهین 12381 گکتار را تشکیل می‌دهد و در آن پرندگان و حیوانات نادر نگاه‌بین کرده می‌شوند. این موضع طبیعت خیلی زیبا داشته درختان آرایشی سایه‌افکن و میوه‌دهنده آن با گل و گیاه‌هایش موازنت اکولوژی را نگاه می‌دارند. همسال طبق نقشه میدان جنگلزار برقرار و از نو بنیاد کرده می‌شود. به این خاطر در نزد مؤسسه نهالخانه تشکیل کرده شده است که در آن بیش از 10,000 نهال پرورش می‌یابد. در سال 2021 از طرف اگنتی خوجگی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با ما نقشه بندی شدگی بود 8 گکتار بنیاد باغ‌های نو از همین ما 9 گکتار را اجرا کردیم. 3460 بیخ نیال‌های میوه‌دهنده شده شد در برقراری باشد. 10125 بیخ درختان میوه‌دهنده شد. برای بنیاد برقرار کردن ما اساساً در نیالخانه همین نزد خوجگیمان نیالخانه خرد با میدان 0332 گه زمین تشکیل کردگیم. همین در همین در حال 4170 بیخ نیالهای ارخیله آرایشی و سوزانبرگ و درخت‌های میوه‌دهنده و پرورش کرده می شود. برای پیشگیری از بریش درختان و شکار غیرقانونی 14 نفر ناظران فعالیت میکنند و خوشبختانه سالهای اخیر در نتیجه کارهای فهماندهی در بین اهالی و نظارت پیوسته این عملها کم به نظر میرسند. در نیم ساله 2021 تا حاضر بریش از هر گونه بریش غیرقانونی، شکار غیرقانونی، خودسرانه استفاده بردن گیاه شفابخش، 4 عدد سندهای غیرقانونی، 5 عدد پروتکل‌های مأموری که با بودجه دولت وارد میشوند چی کردیم؟ جریمه بندی کردیم و در آینده مقصد داریم که همین هر گونه قانون شکنی ها کمتر در نظر برسه. ایشال نسبت سالهای پیشتر تا حاضر با کمتر است. با در آینده با نیت داریم که همین قانون شکنی ها را کمتر را دهیم.
айни замон мавсими ҷамъоварии гиёҳҳои табиӣ мебошад ва кормандони хоҷагии ҷангал кӯшиш доранд дар муҳлати муайян гардида гиёҳҳои шифобахшро ҷамъоварӣ намоянд. дар ин кор сокинони маҳаллӣ ва омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ кӯмак мерасонанд. мо ҳар сол ба хоҷагии ҷангал ҳамкорӣ намуда дар ҷамъоварии манами гулу гиёҳҳои шифобахше ки дар деҳаи мо мерӯянд якҷоя бо ҳамроҳии хонандагон иштирок карда дар ҷамъоварии ҳамин гулу гиёҳҳо кӯмак мерасонем ва ҳамин гулу гиёҳҳоро дар мактаб ҳамчун айёният ҳамчун гиёҳҳои шифобахш истифода мекунем ба хонандагон мефаҳмонем тарзи хушкондани онҳоро тарзи ҳамчун доруворӣ истифода бурдани онҳоро дар дарсҳо мефаҳмонем. имсол барои васеъ намудани майдони хушзор дар ниҳолхона беш аз 3000 қаламчаи хучи бехор шинонида парвариш карда истодаанд. Инчунин ҳамаи қитъаҳои замини ниҳолхона самаранок истифода бурда мешавад. баъди сохтмони иншооти нав ҷавобгӯ ба талаботи тиббию бозори истеъмолӣ хушконидани мева ва гулу гиёҳҳои шифобахшро ба роҳ мондаанд. масъалаи таъминоти оби нӯшокӣ аз ҷониби раҳбарияти хоҷагӣ ҳалли хешро пайдо кардааст. طبق دستور سپرده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان که با عاید به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در تمام شهر و ناحیه‌ها عاید آبادی و سازندگی رفته ایستاده است. ما کارمندان مؤسسه دولتی خواجگی جنگل تصمیم گرفتیم که از مسافت 3 کیلومتر را آب نوشاکی کشیده خواجگی را با آب نوشاکی تامین نمودیم. با زمین نگاه نکرده در نزد اداره ما یک کارگاه سخی خورد میوه خشکونی ساخته با استفاده دادیم. ба гуфти кормандони муассиса то як моҳи дигар ҷамъоварии гиёҳҳо идома меёбад ва то охири тирамоҳ бошад ба захираи мева ва хушконидани он машғул мегарданд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи шамсиддини шоҳин барои барномаи навид. дар ҷумҳурии мардуми чин оқибатҳои офати табииро бартараф мекунанд. дар музофоти гуандуни ин кишвар дар пай боришоти шадид як нақб зери об мондааст. мақомоти испания вобаста ба авҷи дубораи вуруди муҳоҷирони ғайриқонунӣ ба кишвар изҳори нигаронӣ мекунад. шарҳи хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома. гурӯҳҳои наҷотдиҳии ҷумҳурии мардумии чин ҷасади ҳамаи 14 нафареро ки дар нақби кӯҳӣ